салом алейкум ба кулли тамошобинони мактаби блогерӣ ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар бораи ки барои чӣ шумо канал нахарен, ай дигар нафаро, яъне ки каналҳои дигар касоро нахарен, чӣ зарар дора барои шумо бародаро. Дар якум яки шумо масалан ай ягон нафар канал мехарен, мехоҳем ки канал бихарем, подписчик дошта боша ва соаташ яъне ки ай 4000 соат боло боша. Минуси якум я шумо ай як нафаре ки мегам ман мефурӯшам канал мехарен, шумо оё дар бораи ҳамон одам маълумот дорем ки кияй, чияй? Оё шумо медонед ки ҳамун дар ҳақиқат канала шумо да мета ва канали вай ягон камбудӣ надора, яъне ки ягон проблема надора, ё жалоса надора. Одамое ки нав сар мекунанд блогерира ин чиза аҳамият наметиҳанд. Мо фикр мекунем ки подписчик бисёри дигар тамом, не ки вақте ки канал жалоса дошта боша пеш ай монетизация масалан падават кардан, ин чиз барои шуморо минус мешавад, яъне ки шуморо ғам мета дар вақти падават кардани монетизация барои пул кор кардантон. ва ҳеҷ вақт пастаратса накунен, канал нахарен. Ва дар ҷои дуюм ин мешавад ки яъне ки шумо мехарен масалан канала ай ягон нафаре ки бисёр подписчик дора ва вай каналша вобшем бигем ина чӣ хел фаҳмонумтон, вай ҳофизе бигем каналша пастаратса мекуна ба байд пеш бара, яъне ки ҳама подписчикои ӯ дуромадааст ба хотири байдош, яъне ки ҳофизи байд ҳамин чизоро ай канали масалан дастрас мекард. ва шумо мехаред канали ваяво переименоват мекунед, яъне ки дигар намуд ихтирош мекунед, шумо дигар чиз мепартоед дар байн. ва фаромӯш накунед ки и подписчико ба хотири байдо ва чизои одами якум дуромадаги подписатсия кардагиянд. А вақте ки шумо мехаред канала, уже подписчико ай шумо буромадан мегирад ва шумо вақте ки мненияи каналтон иваз мекунед, масалан дигар чизо метавонед дар каналтон партоед, дар ин ҳолат просмотр намегирад видеои шумо, яъне ки чизе ки интереси нест ваёда уже дигар вай канала аҳамият ҳам наметан, тамошоро ҳам намекунанд, ба хотире ки уже чизе ки ӯ масалан ба дигар ният масалан дуромадан тамошо мекардан, ӯ чиз нест, уже канал переименоват шид, яъне ки дигар чиз мебуроранд дар ӯ канал. ва дар сеюмия ки шумо вақте ки дигар нафар канала мехарен, масалан бопшим шумо истифода мебаред 1 моҳ 2 моҳ, фаромӯш накунед ки электрони почта дар ӯ ҳам ҳаста ва ӯ метавонад ки баъд аз чанд масалан шумо вақте ки меҳнат мекунед, кор мекунед дар байн, метавонад ки электрони почта ки вақте дора вай метавонад бо узламат кунад канали шуморо бигира, яъне ки шумо намефаҳмед ки канала ки вузламат кард, яъне ки одаме ки якум шумо ай вай хариден каналтона метавонад дар ин ҳолат ки канали шуморо вузламат кунад ва бигира ва шумо намефаҳмед. ва вақте ки зангш мезанед ё ки мумкине ки дигар одаме ки шумо канала харидагиен наёбинеш. бисёри блогерое ҳастанд ки масалан подписчик ҷамъ мекунанд, миллион хича нишон намета дар масалан ютубаш, леки ҳам хел видео дигар намуд мепартия подписчик ҷамъ мекунад ва шумо ай ӯ нафар канал мехарен, и барои шуморо минус ай бародаро. ва пастаратса кунед хитон канал кушоед, яъне ки ай 0 сар кунед хубтар. бародари азизам фаромӯш накунед ки 100 подписчике ки активни боша беҳтар ай 1000 подписчике ки масалан активни нестанд. чӣ хел ҳозир ин 100 подписчик дори видео мепартои 100 нафар медорад, ира тамошо мекунад, лайк мемона ё ки комментария менависа, анами хубай. 1000 подписчик дори не ки просмотрот 60 70 50 масалан, и чӣ да зарар дора. мебинанд одамо ки 1000 подписчик дори ва масалан просмотр надора каналат, ё ки лайк намегира, ё ки интереси нест дар халқ масалан видеоит. ба ҳамун хотир бародаро ай 0 хитон сар кунед, масалан подписчик шуморо биёя, яъне ки бикофта биёя дар канали шумо подписатсия куна, ӯ ҳеҷ вақт дигар подписатсия намекунад, не ки вақте ки шумо масалан ягон каса меге ки биё канали ма да подписатсия кун, дигар зора мекунед канал да подписатсия кунем хел туда сута, ва вай просто медора дар канали та подписатсия мекунад ва та дар канали вай подписатсия мекунӣ, бо ӯ мегарда подписатсия мекунад ай канали т. ба ҳамин хотир бародаро ҳеҷ вақт наред дар ягон кас зора накунед дар таи комментариёш ки ман канали та да обуна шидем, ту биё канали ма да обуна ша. ин наоборот ба кори шуморо минус нишон медиҳад ки шуморо масалан дилмурда мекунад, яъне ки завқтон мепарад блогери. вақте ки шумо мебинед подписчиконтон ҷамъ шудеста, бо нигоҳ мекунед ки минус дарафтест ай подписчикои шумо. ва ба ҳамин хотир бародаро ҳеҷ вақт ин кора накунед, яъне ки и барои блогеро ҳамчун чӣ хел фаҳмонумтон минус ай охида бародаро. ҳамин корора ҳеҷ вақт шумо такрор накунед бародаро. ба ҳамин хотир ай мин нафарое ки гуфтум канал нахарен, ё ки пастаратса кунед хитон ай 0 каналтонро бардоштан бигиред, ин барои шуморо хубтар, яъне ки шумо дар оянда метавонед ки қатъи и аудиториятон қатъи подписчикотон кор карда битонед, вақте ки ай 0 мерай боло. ба ҳамин хотир
меган ку ҳама чликот яке дадан пеш кунед чихела я чликта пеш кунед чихела ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт нашин шумо хел ҳамаша пеш накунед анде гуфта подписчика масалан фикри сума кунед туда суда ба ҳамин хотир бародаро пасара сакни айнол бирен ва канал нахарен ай нафаре ки намешносен намедонен ва в общем умуман канал нахарен ки шумода минус дора ан ҳамин чиз чихеле ки ма фаҳмонам бародаро. хайр бо агар ягон савол боша ягон мнение дошта бошед ҳатман комментарияда нависен мо ба саволои шумо ҷавоб метем ва ёки ягон савол доре ягон чиз мехоҳед ай мо фаҳмидан инстаграми мо ҳамиҷа мешавад дурен подписатсия кунед инстаграмда ва саволотонро битен мо тамоми саволот то ҳадди имкон то ҷое ки медонем бародаро мо барои шуморо иншоаллоҳ ки мефаҳмонем. хайр барномаи имрӯзаи мо бародаро бо охир расид. Агар ягон камбудӣ боша ягон чиз боша тарафи мо бахшиш бародаро ва агар интереси боша канали мо подписатсия кунед ва агар ки интереси набоша бародаро иш да дасти хитонай ба лайк кори моро яъне ки баҳо битем ба дизлайк боз ҳам кори моро баҳо битем. хайр.